агар ёдатон бошад, мо чанд барнома пештар дар бораи ботекс кардани занҳо гуфта гузаштем. Он ҷо ишора шуда буд ки дар тиб ботекс кардан ё ҷарроҳии пластикӣ танҳо ба он хотир мавриди истифода қарор гирифт ки кадом нуқсеро бартараф кунад. Аммо оҳиста оҳиста ин таҷриба барои тағйири ҳар гуна ҷои бадан бо мақсадҳои гуногун истифода шуд. Шоир мегӯяд: дилбаставу дилдодаи иқболи худат бош, саргарми худат, ошиқи аҳволи худат бош. ҳаргиз махӯр ҳасрати онро ки надорӣ, шокир ба ҳамин чанд қалам моли худат бош. воқеан имрӯз касонеро мебинем ки аз ҳусну ҷамоли табиии худ изҳори ғайри қаноатмандӣ мекунанду даст мезананд ба ҷарроҳии пластикӣ, ё афроди дигар барои худро шабеҳи каси дигар кардан ба ин кор иҷозат медиҳанд. ин аз як тараф хароҷоти калон дорад ва муҳимтар аз ҳама ба саломатии инсон бетаъсир ҳам нест. акнун биёед ин гуна амалҳоро ва ин гуна мисолҳоро аз ҳаёти чеҳраҳои шинохтаи ҷаҳонӣ ки аксарашон ҷавон буданду бо умеди фардои зеботару обрӯмандтар даст ба ҷарроҳии пластикӣ зада худро нобуд карданд мебинем. Сейнт Фон Калучи ҳунарпешаи канадагӣ дилбохтаи санъату мусиқии кореягӣ буд. ӯ чанд сол пеш бо умеди ворид шудан ба шоу-бизнеси Кореяи Ҷанубӣ ба ин кишвар омад, вале Сейнт эҳсос мекард ки бо чеҳраи аврупоӣ наметавонад дар шоу-бизнеси он ҷо мавқеъ пайдо кунад. барои ҳамин ӯ як силсилаи ҷарроҳиҳои пластикиро анҷом дод то ба кумири худ ситораи поп гурӯҳи BTS Пак Чимин монанд шавад. танҳо дар як соли охир ҳунарпешаро ҷарроҳии пилко, абрувонҳо, лабҳо ва боз чанд ҷарроҳии ночизи дигарро аз сар гузаронидааст. дар моҳи ноябри соли 2022 Сейнт ҷарроҳиро анҷом дод ва дар қисмати ҷохҳо ӯ имплантҳоро гузошта буду онҳоро мебоист баъдтар бигирад. ҳамин тавр барои гирифтани онҳо дубора ҷарроҳӣ шуда аз ин ҳисоб сироят ёфт ва 23 апрели соли равон дар беморхона ба ҳалокат расид. бояд гуфт ки актёр дар беш аз 10 ҷарроҳии пластикӣ анҷом додааш $220,000 сарф кардааст. қаҳрамони дигари мо Кристина Эштен Гуркани модел ва ситораи OnlyFans мебошад. вай бо Ким Кардашян шабоҳати зиёд дошт, аммо ин монандӣ тавассути ҷарроҳии пластикӣ рух дода буд. Кристина ҳамеша мехост бо Кардашян монанд бошад ва пайваста хароҷот мекарду намуди зоҳирии худро такмил медод. бале, ӯ муваффақ шуд ки бо Ким Кардашян монанд бошад ва ҳатто машҳур низ гашт, аммо орзуҳояш умри дароз надиданд. ҳамин чанде пеш гуфта шуд ки Кристина 34 сола ҳангоми яке аз амалиётҳои ҷарроҳӣ сактаи қалб шуда ва табибон натавонистанд ӯро аз марг наҷот бидиҳанд. Ҷоселин Кано модели мексикоӣ ва мураббии фитнес низ ба Ким Кардашян зиёд тақлид мекард. ӯ бо воситаи фитнес намуди берунаи худро месохт, вале барояш ин кофӣ набуду даст ба ҷарроҳии пластикӣ зад. бори охир модел мехост ки қафаси синаи худро калон кунад, аммо амалиёти ҷарроҳии пластикӣ барои Канои 30-сола марговар ба анҷом расид. Катерина Кандо соли 2014 барандаи озмуни зебоии Рейн де Дуран дар Эквадор шуд. бо унвони ҷоиза вай на танҳо тоҷ, балки мошин, планшет ва ҳайратовараш сертификати ҷарроҳии пластикиро низ соҳиб шуд. модели 19-сола дар аввал аз ҷарроҳии пластикӣ даст кашид ва иддао кард ки худаш метавонад бо варзиш ва парҳезкорӣ аз вазни зиёдатӣ халос шавад, аммо аъзои ҳакамон ва ҷарроҳони пластикӣ ду по дар як мӯза монда аз Кандо барои шӯҳрати ояндааш хостанд то ҷарроҳии пластикӣ намояд. ӯ ҳам розӣ шуда зери теғи ҷарроҳӣ даромад, аммо Кандо натавонист соҳиби шӯҳрати оламшумур шавад, зеро дар ҳамон рӯи мизи ҷарроҳӣ ҷон бохт. баъдан маълум гашт ки табибон дар вақти ҷарроҳӣ ба иштибоҳ роҳ додаанд. Арти Агарвал ҳунарпешаи муваффақ дар Болливуд буд. вай нақшҳои хуберо бозӣ карда оҳиста оҳиста шӯҳрати худро ба даст меовард, вале аз сабаби кадом бемориҳои зебогиаш коста мегашт. барои ҳамин ӯ даст ба ҷарроҳии пластикӣ зад то ҳусни худро барқарор намояд. баъд аз як моҳи ҷарроҳӣ саломатии Арти вазнин шуда аз сактаи қалбӣ вафот мекунад.
мехоҳам ба таваҷҷӯҳи шахсони ҳуқуқӣ бирасонам ки ин ҷое ки мебинед барои тарғиби коргоҳу ширкати шумо аст ва барои ҳамкорӣ метавонед ба суроғаҳои мо дар тамос бигиред. Мегузарем ба мавзӯъ. Пит Бернс, навозандаи бритониёӣ, як замоне бинияшро шикаст. Он қисмати биниро барои дуруст кардан даст ба ҷарроҳии пластикӣ зад. натиҷаҳои дилхоҳро гирифт ва ба ҷарроҳии пластикӣ таваҷҷӯҳ пайдо кард. Ӯ мехост бо ин усул худро тағйир диҳад. ҳамин тавр баъд аз ҷарроҳиҳои зиёд шаклу шамоили ӯ аз доираи одамӣ берун рафт. Пит шабеҳи қаҳрамонҳои филмҳои даҳшатнок гардида буд. аз ҳисоби ҷарроҳиҳои бемуваффақияти лаб кор то ҷое расид ки ӯ дигар чизе хӯрдану хоидан наметавонист. баъдтар Пит иқрор шуд ки вай ин қадар амалиёти беҳударо анҷом додааст. навозанда мехост бо амалиётҳои минбаъда хатоиҳои пештарро ислоҳ кунад. дар натиҷа 300 ҷарроҳиро паси сар карда дар охирон амалиёт дар синни 57-солагӣ даргузашт. Памела Нисментои 27-сола, модели бразилиягӣ низ бо ҷарроҳии пластикӣ барои нобуд кардани равғани бадан одат карда буд, зеро ӯ ин амалиётро аллакай борҳо анҷом додааст. аз ин рӯ Памела барои анҷоми ҷарроҳии сеюм иҷоза дод, чун бовар дошт ки иштибоҳе сар намезанад. аммо ҳангоми ҷарроҳӣ ҳаҷми гардиши хун якбора кам шуд ва дили Нисменто низ аз кор монд. Ракел Сантос дар озмунҳои гуногуни зебоӣ ширкат мекард, вале намуди зоҳирияш ба ӯ чандон писанд наомад, зеро мехост боз ҳам зеботар бошад. барои ин даст ба ҷарроҳии пластикӣ зад, то қафаси сина, қафо ва лабҳои худро тағйир диҳад. ин барояш кофӣ набуд, зеро мехост ҳатто ожангҳои рӯяшро низ нест кунад. ӯ фикр мекард ки ин як ҷарроҳии хурд аст, аммо маҳз ҳамин амалиёт сабаби марги Ракел шуд. мо дар боло оид ба марги ситораҳои шинохта аз ҷарроҳии пластикӣ гуфтем, вале шумо ҳам хуб медонед ки ҳоло шахсони оддӣ ҳам даст ба ин кор зада истоданд. акнун биёед аз ин қишри ҷомеа низ бароятон мисол меорем. Ширил Сатурнино, сокини Филиппин, тасмим гирифт ки якбора дар якчанд ҷои бадани худ амалиёти ҷарроҳии пластикиро анҷом диҳад. аниқтараш, ӯ мехост қафаси сина, пушти худро калон карда равғани миёнашро ҳам кам намояд. табибон барои анҷом додани як амалиёти мураккаб ки 10 соат давом кард розӣ шуданд, вале дар дақиқаҳои охир дили Сатурнино ба ин тоб наоварда духтари 28-сола даргузашт. ё як қиссаи ҷолиби дигарро бароятон мехоҳам бигӯям. Раника Холл баъди таваллуд аз ҷисми худ қонеъ набуд. вай аввал кӯшиш кард то бо роҳи варзиш ва парҳезӣ бадани худро зебо кунад, аммо аз ин натиҷаи қонеъкунандаро нагирифт ва мақсад гузошт то ҷарроҳии пластикӣ кунад, вале арзиши ин гуна амалиёт барояш қимат буд. бори Холл эълони дармонгоҳеро дид ки назар ба ҷойҳои дигар хело арзонтар амалиёти ҷарроҳии пластикиро пешниҳод мекунад. вай ба ин муассисаи тиббӣ дар Майами рафта бе кадом маълумоти иловагӣ розӣ шуд то ҷарроҳии пластикиро анҷом диҳад. дар натиҷа ҳолати саломатии вай ҳангоми ҷарроҳӣ сахт вазнин шуд. аҷоибаш он ки дар ин клиника шуъбаи реаниматсия вуҷуд надоштааст. Раникаро бо мошини ёрии таъҷилӣ ба беморхонаи дигар интиқол доданд, вале аллакай дер шуда буд, зеро ӯ дар мошин вафот кард. баъдтар дар ҳамин клиника як зани дигар ҳам вафот кард. танҳо пас аз ин пулис ба тафтиш оғоз карда маълум намуд ки ин клиника сифати пасти хизматрасонӣ дошта бо нархи арзон муҳтоҷонро ба доми худ меафтондааст. дӯстон, агар тоқат кунед, ҳоло танҳо як хабари дигарро вобаста ба амалиёти ҷарроҳӣ ва тағйири ҷисм ба шумо мегӯему бо ҳамин ин мавзӯъро мепӯшем. гап сари он ки модели олмонӣ ва ситораи телевизион Тереза Фишер ҷарроҳии дароз кардани пойро аз сар гузаронидааст. вай барои баланд кардани қадди худ соли 2019 аввалин амалиёти ҷарроҳиро анҷом дода то 8.5 сантиметр баланд шуд. соли гузашта ба назари ӯ чунин менамуд ки ин кофӣ нест ва Тереза дубора ҷарроҳӣ карда ин дафъа ба вай муяссар шуд ки қадди худро боз 5.5 сантиметр зиёд кунад. танҳо барои ин пойҳои ӯро 2 маротиба шикастанд ва сипас бо ёрии пинҳои телескопӣ кашиданд. амалиётҳои ҷарроҳӣ $160,000 арзиш доштанд. ҳоло қадди вай 184 сантиметр аст.